гурӯҳи хуни зану мард пас аз издивоҷ кардан барои ҳомиладоршавӣ ягон монеа намешавад. Агар мард гурӯҳи хунаш ду бошад ва зан низ гурӯҳи хунаш ду бошад, ҳатто резусҳои онҳо як хел бошанд, масалан дуи ба қавле гӯем ки мусбӣ бошад, аз зан низ дуи мусбӣ бошад, барои ҳомиладоршавӣ ягон монеа намешавад. Вале резусҳо ва инчунин гурӯҳи хун метавонад барои солим таваллуд шудани кӯдак монеа шавад. Масалан, агар гурӯҳи хуни модар дуи мусбӣ бошад ва аз кӯдаки дар батни ӯ буда дуи манфӣ бошад, метавонад ҳолати резус-конфликт рух диҳад ва кӯдак носолим таваллуд шавад. Вале дар ин сурат, дӯстони азиз, роҳи ҳалли мушкилӣ вуҷуд дорад. Иммуноглобулин антирезус мегузаронанд ба модари кӯдак. Гурӯҳи хун низ ҳамин гуна метавонад таъсири худро ба кӯдаки дар батн будаи модар расонад, вале дар бисёр ҳолатҳо ягон мушкилӣ намешавад. Натарсед. Агар навор ба шумо писанд омада бошад, ҳатман ба ёрдӯстони худ равон кунед ва фикри худро